нархои симент қимат шуда буд дӯстони азиз. Акнун ҳозир сифати евразаборро месанҷем ки сифатош чӣ хел аст, ё ки сифаташ баланд аст, ё ки паст аст. Сименташ чӣ хел мондагия, ҳамаша барои шумо нишон медиҳем дӯстони азиз. Ку бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ина дӯстони азиз сифати евразаборро бинед. Мақсад ки симентош мустаҳкам аст. Тамошо кинед, наздиктар мебиёрем. Ина ягон ҷош кафида рафтагӣ нест. Як наздиктар мебиёрем, тамошо кинед дӯстони азиз. Ина евразаборро бинед. Ягон ҷош трешини додагӣ нест. Партофтем дӯстони азиз. Хулас дӯстони азиз, манзилимон ноҳияи дӯстӣ Ишбек-Сатор, қафои заправкаи Баҳроил дӯстони азиз. Акнун барои шумо нархҳои евразаборро гап мезанем. Дар ин ҷо дизайн беҳад бисёр аст. Як 20 намуд дизайнош аст дӯстони азиз. Тамошо кинед. Баландиш 2 метра мешавад ва баландиш 2.5 метра. Дар ин ҷо ҳозир 2.5 метра мондагия, тагиш 80 сантиметр таи заминда мемонад. Ино ҳозир якун барои реклама 40 кадам мондагиянд. Хулас нархош тамошо кинед. Баландиш 2 метр бошад дӯстони азиз, то 30 километр доставка установкаш ройгон аст. 430 сомон дӯстони азиз. То 30 километр доставка установка мекунад. Агар 30 километр зиёдтар шид, бо роҳгирош ягон сон плюс минус мешавад. Анакнун баландиш 2.5 метр бошад дӯстони азиз. 530 сомон. Инам то 30 километр доставка установкаш ройгон аст дӯстони азиз. Агар 30 километр зиёдтар шид, роҳгирош бо ягон сон плюс минус хуш мешавад дӯстони азиз. Акнун тамошо кинед евразаборро дӯстони азиз. Дарозиш 2 метр мешавад, баландиш 2.5, 530 сомон. Агар баландиш 2 метр бошад, дарозиш ҳам 2 метр дӯстони азиз, яъне ки 4 тагаш бошад, 430 сомон доставка установкаш. Барои шумо дизайнош бисёр аст, тайёр карда мондагии хушрӯ, сифатош мустаҳкам аст дӯстони азиз. Анакнун агар шумо краска кардани бошед дӯстони азиз, марҳамат, ҳар як параллёлша 130 сомон краска мекунад, яъне ки як парша дӯстони азиз. 4 тагаш бошад, 130 сомон краскаш. Агар шумо харидани бошед, 430 сомонда ба ин гуна бекраска мешавад. хоҳед краска кунед, нахоҳед краска накунед, интихоб дар худатон. Барои шумо кадом намуд дизайнош маъқул аст, бемалол занг зада муроҷиат карда мегиред. Ипара ина бо як дизайни дики камен аст, кирпични, гулдор, ҳама намудош ҳаст. Рақамҳо дар зери навор, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. ҳозир акнун барои шумо стумошам ҳамаша нишон медиҳем ки стумош чӣ хел сим хушкардагӣ, сифатош чӣ хел аст, ҳамаша барои шумо нишон медиҳем. Акнун дӯстони азиз, стумоша нишон медиҳем. ҳар як стумода ҳамин гуна каркас кардаи чӣ мондагиянд, сим мондагиянд, яъне ки ин сталнои сим мебошад дӯстони азиз. Барои стумо, барои 2 метра баландиштам тур карда мондагиянд, 2.5 метраштам. Ва дарони заборода ҳамин гуна каркас мекунад, яъне ки сетка барои мустаҳкам шудан, барои нашкастан дӯстони азиз. ҳам хеле дизайнош беҳад бисёр аст. Барои шумо кадом дизайнаш маъқул бошад, марҳамат заказ мекунед. ҳама нархош як хел. Мақсад кадом гулш, кадом дизайнаш барои шумо маъқул аст, бемалол заказ карда мегиред. Кирпични мегиред, гулдор мегиред, дики камен мегиред ва дар ин ҷо дигар намуд дизайнош аст. Хулас дар WhatsApp менависед, барои шумо кадом дизайнош маъқул аст, каталогшаш ба шумо равон мекунад, интихоб мекунед, бемалол интихоб карда барои шумо доставка мекунад. Хулас то 30 километр доставка установкаш ройгон, 430 сомон. Тамошо кинед, як бор аз наздиктар нишон медиҳем дӯстони азиз. Ина забора бинед. Мақсад ки дар як рӯз метавонед ки гирдои ҳавлитона 50-60 метр бошадам, дар як рӯз бемалол маҳкам кардан мегиред. Ида бинед чӣ хел хушрӯ буромадагия. Фикрои шумо чӣ хел аст дӯстони азиз? Фикротона дар комментар бемалол нависед. Ина кирпичнишай ва ипара ина гулдоршай ва иса бо дигар намуд дизайнош. Хулас дизайн беҳад бисёр аст. Интихоб мекунед худатон кадомаш маъқул бошад, бемалол заказ кардан мегиред. ҳозир барои шумо боз як бор дига манзилро мефаҳмонем дӯстони азиз. Ипара ина корхонашай. Хулас ина заправкаи Баҳроил, баъди 20 метр пас, баъди кӯприк мезгарем, Ишбек-Сатора бозорчаша дӯстони азиз. Хулас Ишбек-Сатор омадем дӯстони азиз, баъди Баҳроил қафошта ҳамин сех қарор дорад. Симблока баъди симблок сехи евразабор. Дар қадира рекламоша мондагӣ ҳозир рафта барои шумо нишон медиҳем. Ина бо дӯстони азиз як кирпичти варианти нав омадагӣ, палтараши хати дароз, хулас дизайни навай бо як таи дига. Ина стумои 2.5 метра, стумош 2.5 метра, мақсад бо 80 сантиметр таи замин мешава. Марҳамат. Ва ипара ина бо глош. Ипараша пеша нишон медиҳем, кӯтоҳш битен. Ина як бор дизайни нав тамошо кунед. Хулас дӯстони азиз, дизайнош нав аст, худохоҳад. Ипара ина як таи дига
از ایشان برای شما نشون میدیم. اینو تماشا کنید. خلاص خوش دیگه تیاره برای شما چند قدر کرای زکاس کرده مراجعت کرده میگیرین برادران عزیز. سمنتی ماهر 500 استفاده میبرند. تماشا کنین حاضر نرخش یک قابچه تقریبا 61 62 60 هم خیل پلوس مینوس. خلاص صفاتش دیدین دوستان عزیز. مرحمت به مولا زنگ زده مراجعت کرده میگیرین.